аҷибтарин одамони дунё ки бовар намекунед ки вуҷуд дошта бошанд. салом ба як барномаи зебои дигар аз канали Некатоб хуш омадед. чӣ гунае ки ду зарраи барф ба ҳамдигар монанд буда наметавонанд, ҳамон тавр одамони рӯи замин аз ҳамдигар фарқ доранд. ҳатто дугоникҳо ва одамоне ки тавассути тағйири чеҳра худро ба касе монанд мекунанд, аз ҳамдигар камубеш фарқ доранд. дар ин дунё ҳар касе хусусиятҳо ва аломатҳои худро дорад, аммо дар рӯи замин одамоне ҳамёфт мешаванд ки аз дигар одамон хеле фарқи калон доранд. вақте ки шумо ин одамонро бубинед, ҳатман чеҳраи онҳо ҳамеша дар ёди шумо мемонад. дар барномаи имрӯза мо 5 инсони ғайриоддитарини рӯи дунёро ба шумо нишон медиҳем. пас то охири барнома бо канали Нека ҳамроҳ бошед, зеро дар охири барнома мо ба шумо занеро нишон медиҳем ки вазни синаҳояш ба 20 килограмм мерасад. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди Нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. баъзе воқеаҳо инсонро ба замин мезанад, гӯё ки тамоми дунё бар зидди мо мубориза мебурда бошад. Мадан Лол низ яке аз ҳамин одамон аст. ин марди ҳиндӣ ҳоло 47 сола аст. ӯ бедаст ба дунё омада буд. Мадан аз кӯдакиаш барои як зиндагии хубтар кӯшиш мекард, аммо ба хотире ки даст надошт, натавонист бо ҳамсину солони худ ба мактаб равад. оилааш ҳам оилаи фақире буд ва наметавонистанд ӯро ба мактаби шахсӣ фиристанд. давлат ҳам ба онҳо ягон таваҷҷӯҳ намекард, яъне аҳамият намедод. аммо ба ҳар ҳол Мадан ба хулосае омад ки ба дигарон тавонаҳои худро нишон диҳад. ҳеҷ кас ӯро дастгирӣ намекард, аммо ӯ худаш барои як зиндагии беҳтар кӯшиш кард ва заҳмат кашид, то корҳое ки мардуми оддӣ ба даст анҷом медиҳад, ӯ ба пойҳояш анҷом диҳад. Мадан дузандагиро ёд гирифта, корро сар кард. кори дузандагӣ барои ӯ мушкил буд, аммо одамон ба як марди бедаст камтар бовар мекарданд, аммо кӯшишу заҳмати зиёд ба Мадан кӯмак кард ки дар роҳи худ ба муваффақият расад. метавон гуфт ки ин марди ҳиндӣ худро исбот кардааст ва аз натиҷаи заҳмату кӯшиши худ зиндагии хубе дорад. аммо пеш аз ин ки одами дигарро ба шумо шинос кунем, ҳатман ба навори мо лайк гузоред. агар қаҳрамони рақами 4 барномаро аз пеш бинед, шояд тасаввур кунед ки дар рӯбарӯи шумо ягон кӯдак қарор дошта бошад. ин тасаввур хато ҳам нест, зеро Дун Бжи Чун марди чиниест ки дар ҳақиқат ба кӯдак монанд аст. марде ки қадаш танҳо ба 80 сантиметр мерасад. ин мард дар интернет лақаби минибойро аз худ кардааст, аммо ин қадди ғайриоддӣ ӯро аз зиндагии оддӣ боз надошт. ӯ ҳатто ошиқ шуд ва ҷуфти муносиби худро ҳам ёфт. 10 сол пеш ҳодисае ба амал омада ки мардуми дунёро дар ҳайрат монд. минибой ва духтаре бо номи Юван Ваню якдигарро тавассути шабакаҳои интернетӣ ёфта. Юван духтаре буд ки дар сӯхтор зарар дида буд. ҳардуи онҳо бо ҳамдигар оиладор шуданд. синни онҳо ба зиёда аз 30 сол мерасад. ишқ ва саргузашти якхела онҳоро якҷоя кардааст, то аз зиндагии худ лаззат баранд. Тиффани бо ёрии модараш тавонист ки зиндагии худро тағйир диҳад. вақте дар роҳ мардум ба Тиффани диққат медоданд, модараш ба онҳо салом карда мегуфт ки ин духтари ман аст. бидонед ки ӯ Тиффани ном дорад ва дар оянда ба инсони ҳайратангез табдил меёбад. суханҳои модар ба ҳақиқат пайваст. Тиффани бузург шуд, ҳоло ӯ 34 сола аст. қадди ӯ ба 120 сантиметр мерасад. сабаби шакли аҷиб доштани Тиффани ин як бемории нодир аст ки ӯро нисбати мардуми дигар намуд кардааст. бахт ба рӯи Тиффани хандид ва ӯ ба ҷуз омӯхтани рақс ва ба як модел ҳам табдил ёфт. ҳоло Тиффани дар Нью-Йорк зиндагӣ мекунад ва ба кӯдакону ҷавонон рақс меомӯзад. ба ҷуз аз ин корҳояш ӯ дар мусобиқаҳои рақс иштирок мекунад. рақсҳои ӯ одамони дунёро дар ҳайрат мемонад. моҳи марти соли 2015 дар яке аз маҷаллаҳои англисӣ Зигдаги Че Ту Ван Че як духтари чиниро нашр карданд ки дар синни 26 солагиаш аввалин қадамҳои худро ба замин мемонад. ин духтар ба шакли аҷибе таваллуд шуда буд. пойҳои ӯ бархилофи пойҳои дигарон баръакс рушд кард. ин як бемориест ки аз 100 000 нафар танҳо як нафар ба он мубтало мешавад. дар тӯли ин қадар сол духтари чинӣ ба аробачаи маъюбӣ савор буда ҳаракат карда наметавонист. оилааш ҳам наметавонист ӯро табобат кунад. аз сабаби набудани буҷет онҳо ҳатто умед надоштанд ки шояд рӯзе духтарашон аз ҷояш хеста бе кӯмаки роҳгардак роҳ гардад. аммо 5 сол пеш як мӯъҷизае рух дод. тамоми дунё аз зиндагии мушкилии мардуми чинӣ огоҳ шуданд. касоне ки меҳрубон буданд ва андозаи тавоноии пул ҷамъ карданро доштанд то ӯро табобат кунанд, ин меҳрубонии онҳо сабабгори мӯъҷиза шуд. дар натиҷа духтар тавонист ки пас аз 3 сола аз ҳаёташ аз ҷои худ хеста аввалин қадамҳояшро гузорад ва мустақимона роҳ гардад.
дар ҷаҳони имрӯза занон бо доштани синаҳои калон фахр мекунанд. онҳо бо ин роҳ метавонанд ки диққати дигаронро ба худ ҷалб кунанд. аммо ин зани филиппиниро бинед ки синаҳояш на танҳо ба ӯ кӯмак накард, балки зиндагии ӯро барои ӯ хеле мушкил кард. Бернардета Горма зани 55-солаест ки аз як бемории нодире ранҷ мебарад. ин як бемориест ки синаҳо бо тавлид кардани чарб яъне равған аз ҳад зиёд калон мешаванд. шояд шумо бовар накунед, вале вазни синаҳои ӯ ба 20 килограмм мерасад. агар шумо ҷуздонеро ки 20 кило вазн дорад барои як муддате бардоред, шояд вазни онро ҳис накунед, вале касе ки ин вазнро тамоми рӯз ва дар ҳама ҷо ва дар ҳама корҳо аз хӯрдану нӯшидан сар карда то хобидан бо худ дорад ва дар ҳақиқат тоқатфарсо мебошад. аммо хушбахтона дар дунёи мо одамони меҳрубон зиёданд. моҳи апрели соли 2018 достони ин зан дар яке аз телевизионҳои маҳаллӣ гуфта шуд. одамон барои ӯ пул ҷамъ карданд ва баъд аз 3 моҳ Бернардета аз ин мушкилӣ раҳо ёфт. саргузашти ин одамон ба мо мефаҳмонад ки ҳарчанд зиндагӣ ба мо пушт мекунад, аммо набояд ноумед шуд ва табассумро фаромӯш кард, зеро ҳар як шаби сиёҳ дар поёнаш рӯзи сафедро дорад.